салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи Салом Амрико. имрӯз аҳолии тамоми сайёра аз ҷумла Тоҷикистон рӯзҳои мушкилеро паси сар мекунад. бемории коронавирус ё худ COVID-19 имрӯз тамоми оламро фаро гирифтааст ва тоҷикони мо низ дар канор нестанд. имрӯз тоҷикони муқими Амрико бо ҳар роҳу восита кӯшиш карда истоданд, ки ба мардуми азизи хеш, ба ватани азизи хеш кӯмак расонда бошанд ва таъсиси гурӯҳи вижаи ва роҳандозии лоиҳаи вижаи бо номи «Мо бо ватанем» аз ҷумлаи чунин иқдомҳост. мо бошем тавассути таҳияи видеоҳои омӯзишӣ, мусоҳиба бо мутахассисони дохиливу хориҷӣ ва ҳамзамон нафароне, ки ин бемориро пушти сар гузоштаанд, кӯшиш мекунем, ки саҳми худро дар мубориза бо ин бемории ҳамагир гузошта бошем. мусоҳибаи нахустини онлайнии худро имрӯз бо тоҷири тоҷики муқими Амрико ва ихтиёрии гурӯҳи «Мо бо ватанем» Акобир Аҳмедов анҷом медиҳем. Акобир, хуш омадед. салом бошед. Ташаккури зиёд алоҷон. хуб, чӣ гуна ба коронавирус пирӯз омадед ва мақсад аз роҳандозии лоиҳаи «Мо бо ватанем» дар чист, ки шумо яке аз ихтиёриёни ин лоиҳа ҳастед? Ташаккури зиёд. Рости габи касалӣ як касалие аст, ки дар тамоми дунё ҳама ба зудӣ гирифтор шуда истодаанд ва албатта ин як касалиест, ки сироятшавии он хело тезу зуд аст. Агар ихе гирем, агар мисли монанд як грип ҳасту, лекин сироятшавии он тезтар аст ва ба ҳалокат расонидани як қисми гурӯҳи одамон таъсири калонтар мебозад, яъне синни солашон калон будагӣ ё ин ки одамое, ки пешакӣ ягон хронически гӯем касалҳо доранд, аммо ба зарараш калонтар аст. ман чӣ хел ба ин чиз гирифтор шудам? Ман сафар рафта будам. вақте ки аз сафар омадам, дар он вақт нав коронавирус ҳама ҷо ба овозаву дарвоза шуда истода буд, ки худи ҳамин коронавирус вирус чӣ хел паҳн мешавад, бисёр маълумот надоштам. ва баъд аз сафар омадам, ки аллакай ман Лос-Анҷелес рафтам, ки ман аслан дар Вашингтон ва ки гӯем штати Вирҷиния зиндагӣ мекунам. Лос-Анҷелес як вохӯрӣ буд. худамро бисёр нороҳат ҳис кардам, беҳолат шудам, беҳол шудам, қувваи мисол бисёр надоштам. Аллакай кам-кам мисли симптомои грип ларза мегирифтам, хунук мехӯрдам, лекин як тараф таб мекардам, бо бошад кам-кам сулфаҳои кӯтоҳ мекардам. ва вақте ки ман ҳамин чиз шудам, обычно чӣ хел аст, мисол грип шавед, агар якум мисол антибиотик мехӯред ё ин ки мисол ягон Advil мегӯянд дору, парацетамол, цитрамон, ҳама хел чизҳоро истеъмол кардам. ва вақте ки онро кардам, ман ҳолатам беҳтар не баъдтар шуд. ва рости гап ман намедонистам, ки ман коронавирус ҳастам дар ҳамон вақт, дар ҳамон ҳолат. лекин аллакай вақте ки ман фаҳмидам, ки дору ба ман зарар дода истодааст, ман бисёртар ба медисинаи гӯем ва чизҳое, ки худам мондааст, чой, лимон, асал, шир, имбир, рӯғани седона ва чизҳое, ки ҳастанд мисол аппетитро мекушоянд, ба ҳамун чизҳоро истеъмол кардам. ва вақте ки аллакай таб карданро сар кардам, ман фаҳмидам, ки мисол Advil не бисёртар Tylenol ё гӯем дори дига намуди дарди сард аст, ҳамон таби инсонро медораду дигарош наоборот зарар мерасонад. ва хулоси гап, дар муддати 9 рӯз, мисол 4 рӯз, 5 рӯзи аввал ман бисёр касал шудам ва рӯз аз рӯз беҳтар не баъдтар шудам, барои ин ки дору истеъмол мекардам, антибиотик истеъмол мекардам. ва баъд аз ҳамон рӯзе, ки ман бисёртар ба чизҳои тоҷикӣ гӯем, анъанавӣ гӯем, ба ҳамон чизҳоро истеъмол кардан шурӯъ кардам, мисли яъне имбир, чеснок, асал, шир, хурмои арабӣ, рӯғани седона. баъд бисёртар суп хӯрдам. Обычни хӯрокҳои оддӣ ки ҳастанд, гӯшту хӯрокҳои вазбин тамоман намефорид. Агар ки хӯрам, онро мепартофтам. Яъне вақте ки ман бисёртар шӯрбо ва чизҳои мисол мевагӣ ва мегӯянд чӣ хел мегӯям сабзавот, ҳама хел чизҳоро бисёртар истеъмол кардам. иштаҳии ман кушода шуду ва худи иммунитети ман ба ҳамон
мубориза бурда баъд аз он даруни 3-4 рӯзи дига ба худам омадам, аллакай соз шудам ва баъд аз вай алҳамдулиллоҳ ягон дигар касалие дучор нашудам. яъне шумо дар амрико низ ба худтабобат машғул шудед? рости гап, дар худи амрико ҳама медонад ки ин касалӣ ҳоли табобат надорад. худи амрико биам бисёри ҷӯрои ман, дӯстони ман ки баъди ман касал шуданд, ман 10 каса агар вохӯрдагӣ бошам 9 таш касал шуд. яъне ин чиз як инсон дар як рӯз метавонад то 200-300 нафарро касал кунад. обычный грипп бошад, яъне гриппи оддӣ, мисол шумо аз 10 кас мумкин 3 каса 2 каса касал карда метавонед. ва ин compound effect мегӯянд. compound effect дар мехи ки ман шумо заразит мекунам, шумо онро ҳис намекунед, лекин ҳамчун наситил мегӯянд, шумо ҳамун касалӣ дар шумо вуҷуд дорад, лекин аз сабаби ки иммунитети шумо бақувваттар аст, шумо ҳамун чизро ба дигар кас мерасонед. ва афсӯс ки бисёр вақт одамое ки синни солашон аз 50 боло аст ва ё ки иммунитеташон сусттар аст, зарари калонтар ва ҳатто зарари марговарро мебинанд. лекин бисёриҳое ки иммунитет нағз доранд ва ё ҳаракат мекунанд, чизҳое ки иммунитетро нағз мекунанд, ҳамонро истеъмол мекунанд, онҳо ба хубӣ дуруст мешаванд. лекин ин маъное надорад ки ҳамин касал шудӣ бояд хонада бишинӣ, ҳеҷ кор накунӣ. бояд албатта пизишки дошта бо духтуре ки доред занг зада маслиҳат пурсидан дар кор. ва дар амрико худи ҳамин беморхонаҳо бисёри вақт 99% вақт то агар шумо ҳамин ивеле дар кор нашавад, нафасатон нагирад агар ва я нафас нагирия чӣ хел мефаҳмед, 30 секунд биниро маҳкам мекунед. агар 30 секунд худтон нафасатонро дошта тавонед, маълум аст ки он қадар критикӣ, моменти критикӣ наомада ҳастед. бисёри кас дар хона чӣ кор мекунад? барои ин ки больницаҳо ба Америка ҷо надорад. шумо таҷрибаи табобат дар амрикоро пушти сар кардед ва имрӯз ки Тоҷикистон авҷи ин бемориро аз сар мегзаронад, мушоҳида мекунед ки чӣ гуна чораҳо андешида шуда истоданд ва мардум ва худи мақомот бо ин беморӣ чӣ гуна мубориза мебаранд. хуб, ба назари шумо чораҳое ки то имрӯз дар Тоҷикистон андешида шуданд то кадом андоза муассир ҳастанд, то кадом андоза барои пешгирӣ аз ин беморӣ таъсир дошта метавонанд, таъсири мусбат? акнун ин як вирусест ки қариб давлатҳои мисол гӯем мисли амрико гӯем, давлатҳои абарқудрат, давлатҳое ки мисол буҷае ки ин давлат дорад, мисол бисёри давлатҳо надоранд. масъалаи ҳама тараф аст, сфери медисина бам, таҷрибаи корӣ бам, инҳо таҷрибаи бисёртаре доранд. лекин дар ҳамин ҳолат бошад ҳам давлати мисли Америка $5 триллион маблағ ҷудо кард ва ҳоло бошад ҳам ба ин чиз пирӯзӣ оварда натавониста истодааст. ва агар муқоиса кунем Тоҷикистонро бо Амрико, ин худаш як кори хато аст. барои ин ки Тоҷикистон давлати майдатар аст, албатта буҷаашам майдатар аст, ҳаматарафа таҷрибаашам майдатар аст. аз ҳамин ҷиҳат проблемое ки мо дорем, проблемое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ин муқоиса ба Амрико бузургтаранд, аз сабабе ки мо он маблағе ки Америка дорад ва ё он специалистине ки Америка дорад, мо онро надорем. ба чӣ хотир тасмим гирифтед ки лоиҳаи мо бо ватанемро роҳандозӣ кунед, дар ҳоле ки худи шумо ин бемориро паси сар гузоштед ва вазъияти Тоҷикистонро мушоҳида намудед, вазъияти Амрикоро? чӣ чизе шуморо водор намуд ки даст ба ин иқдом задед? мо ҳама тоҷик ҳастем, тоҷикистонӣ ҳастем, ватани худро дӯст медорем. ҳатто дар он вақте ки дар ин ҷо мисол аз моҳи феврал аллакай карантин эълон карда шуд, ман 4 моҳ дар карантин будам. ҳозир бошад рости гап дар штати Колорадо, Денвер, барои камтар дамгирӣ омадам, аз сабаби ки дар хона шиштан ҳам одама бисёр азоб медиҳад. масъалаи душвор аст, осон нест дар хона шиштани 4 моҳ шиштан. яъне яке аз сабабҳои асосиш ҳамин аст ки дар Амрико дар ин масъала бисёр экспертҳо ҳастанд ва чӣ хеле ки гуфтем маблағашон ҳам бисёр аст. дар Тоҷикистон бошад ин шароит надорем, на фақат Тоҷикистон, дигар давлатҳо ҳам мисли Амрико шароит надорад. ва мо фикр кардем ки агар дар Амрико ин қадар душворӣ ба сар гузаронида истода бошем, Тоҷикистон ҳам ин чиз сахт таъсир мекунад. аз ҳамин ҷиҳат мо хостем ки барои ватани худ ҳамчун
و گویم والنتیر میگن نه اختیاری اختیاری یاردم دیم و اون رو خواستیم ما از نامی توجیکان آمریکا در آمریکا زندگی میکردگی و توجیکانی که در اینجا سالها با زندگی میکنند و از تقدیر وطن خود بی‌طرف نیستند با اونها همین لایحه رو تشکیل کردیم. مقصد لایحه در چیست؟ مقصد لایحه سه چیز است. یکمش البته یاردم دادن به دکترانی که در همین نه فقط دکتران تمام مد پرسنل گیم دکترانی که با همین ویروس مبارزه میبرند. دویم مقصد ما همین است که این یاردم دادن به اون نفرانی که از سبب همین وبا شرایط زندگیشان نه آنقدر خوب شده ایستاده است و وضعیتشان کمتر پس شده است. سببش در چیز اکونومیک اقتصادیات ما سرویس نی و کریاتیو نیست. یعنی ما حالا مثال گیم پرایزواتستو و اگریکولتورا مثل کشاورزی و دولت‌هایی که سرویسشون کشاورزی است و مثال اکونومیکشون از روی اقتصادشون کشاورزی و مثال نو صنعتی شده ایستاده است و این تأثیری سخت‌تر میگیرند از این وبا. برای چی؟ برای اینکه آنها باید فیزیکی کار روند مثال فیزیکی در کار باشند. در آمریکا باشد این خیلی نیست. بسیاری کار آنلاین طریق اینترنت کار کرده می شود و از خانه شده پول کار کرده می شود. از همین جهت یعنی دولت‌های ما مثل تاجیکستان رو به ترقی دیولپینگ میگن تأثیری بلندتر میگن. در عملی سازی این لایحه آیا شما تنهایید یا دیگر نفران دیگر تاجیکان مقیم آمریکا رو هم جلب نمودید و تا کجا امروز موفق گشتید که به همون هدفهایی که در اول گذاشته بودید موفق شوید؟ راست گپ وقتی که ما این کار رو سر کردیم بسیاری تاجیک‌ها هستند. البته همه تاجیکستانیان از تقدیر وطن خود بی‌طرف نیستند، زیرا همه ما پدرمون، مادرمون، یکی خویش تبارمون، یکی یار دوستانمون، دوستان کودکیمون همه در تاجیکستان هستند، زندگی میکنند. راست گپ بسیاری که همین نفرانی که همین اختیاران در لایحه ما با وطنیم یعنی والنتیری کرده ایستادن، همه میگویند که ما نه اونقدر زیق شدیم وقتی که همین وبا با ما اومد. همین جایی که ما استقامت میکنیم هر روز ممکن 1000 آدم وفات کرده ایستاده است. لیکن وقتی که به سر تاجیکستان اومد، یعنی دردی که من مشاهده میکنم همین والنتیری که اختیارانه کار میکنن، بعضیاشون مثلا 4 ساعت 5 ساعت خواب میکنن، دیگه خواب نکرده حرکت میکنن و یاردم وطن مثلا چیکار از دستشون میباید کنن. و اگر شما دیده باشید همه والنتیری که در همین لایحه ما با وطنیم هستن، همه‌شون خودشون عائله خودشون هست، کاری خودشون هست، کسب خودشون هست و اونها هم بر خود آمریکا 4 ماه 4 ماه پیش آمدگی بود. آنها هم از این آسیب دیدگی هستند. بعضی هاشون هستند که حالا ممکن یعنی پرابلم مالیوی دارن یا که گویم خویش تبار خودشون در تاجیکستان کسل شدگی هستند و یا بعضی هاشون وفات کردگی هستند. به همین چیز نگاه نکرده، یعنی خواهشانه همشون وقت خود رو دریغ نداشته به وطن خود خدمت کرده ایستادن. و البته من خوشحالانه گفته میتونم که الکی ما وقتی که $100,000 هدف موندیم، در 2 روز اول ما الکی از $30,000 زیادتر پول جمع شد طریق آنلاین و ما نیت داریم که طریق آفلاین هم مثلا آدما صاحب کارا بودند که گفتن من $100,000 میتونم، یکتاش $50,000 میتونم و همین کار رو گفتند. لیکن ما گفتیم که خیلی باشد از سببی که این چیز حاضر وقت خیلی مهم است باید تیز یاردم دیم. از اونی که ما از سببی که ما تشکیلات آمریکایی هستیم باید بعضی قواعد قانون رو رعایت کنیم، کمتر سست‌تر میجومیم لیکن دوامناک. از همین جهت او با توصیه دادیم که شما یاری‌های خود رو راست به مردم دادن گیرید. یعنی خدا به شکر ما همش از روی گفته از روی همین نیت کردگی ما رفته ایستاده است. روز از روز والنتیر زیاد شده ایستادن و 80% اون والنتیرها رو من راست دیگه شخصا نمیشناسم. همین طریق زوم طریق اینترنت شناس شده هستیم و همه یک درد دارن این یاردم دادن به وطن خود.
дар воқеъ имрӯз тасмиме ки шумо гирифтед ва дигар тоҷикони муқими амрико ҳамроҳ шуданд на танҳо як ҷамъоварии маблағ, балки иттиҳоду ҳамбастагии шуморо нишон медиҳад ва ҳамзамон эҳсоси ватандӯстӣ ва дарки масъулияти ватандориро нишон медиҳад. Ва суоли дигари ман ин аст, ки мисли гурӯҳи мо бо ватанем дигар ташаббускороне низ буданд, ки аз амрико ва аз дигар кишварҳо ба ҷамъоварии маблағ машғул шуданд ва то ҷое ба мардуми Тоҷикистон дар ин шабу рӯзи вазнин кӯмак карданд. хуб, як чизи хеле муҳим барои онҳое ки хайр мекунанд ва кӯмакҳои худро ба ҳамватанон ироа медоранд, ин шаффофияти пешниҳоди ҳамон кӯмакҳо аст. шумо маблағе ки ҷамъоварӣ мекунед чӣ гуна масраф мекунед, то он нафароне ки мехоҳанд хайр кунанд бидонанд ва чӣ гуна ба афроде ки масалан кӯмаки худро ба ҳамватанон равона карданд ҳисобот медиҳед? Чун шаффофият дар ин ҷо хеле муҳим аст. гурӯҳҳо зиёданд, нафароне ки ташаббускор ҳастанд имрӯз мехоҳанд кӯмак кунанд ба мардуми Тоҷикистон хеле зиёданд, аммо чизи хеле муҳим ин шаффофияти харҷи маблағҳо аст, ки мардум бояд бовар кунанд, ки маблағе ки онҳо ба шумо равона мекунанд сарфакорона ва мақсаднок истифода шавад. шумо дар ин самт чӣ кореро анҷом додед? анаку шумо хушрӯ таъкид кардед, ки ин фақат мо бо ватанем не, тамоми тоҷикое ки дар тамоми дунё ҳастанд. ман ҳаминро мушоҳида кардам, ки ҳама якум коре кардан. мисол GoFundMe, ҳамин платформае ки гӯем сомонаҳое ки ҳастанд маблағ ҷамъ карда мешавад, як аккаунт кушоданд, ҳама ба доди мардуми Тоҷикистон ва ватани худмон давиданд. ҳама кушоданд. ман мисол гуфта метавонам, мужда ҳастанд аз Нью-Йорк, баъд наргиз аз Люксембург сар карданд, баъд аз Калифорния Салим сар карданд, дар Нью-Йорк Фарух сар карданд. яъне бисёр бисёр агар номҳо ҳастанд, ҳамаи онҳоро ман дар ин ҷо зикр карда наметавонам, лекин ҳамаи онҳо кушоданд ва ҳоло бошад ҳам пул равон карда истоданд. ва ягона мо чизе ки мо камтар дигар хел гӯем, дигар хел не, мо хостем ҳаминро аз сабабе ки ташкилоти амрикоӣ ҳастем, онро бо риояи қонуни амрико кунем, барои ин ки пули маблағе ки аз ин ҷо дода шуда истодааст, инро tax deductible мегӯянд. маънош ҳамин аст, ки ҳар як бахшише ки аз даруни Америка ба ташкилоти мо карда мешавад, ин аз налог озод карда мешавад, ҳамон миқдораш. мисол $1000 диҳад, $1000 мисол охири солба аз налог тақрибан озод карда мешавад. аз ҳамин ҷиҳат мо ӯҳдадориҳое ки дорем, мисол дар пеши қонуни амрико калонтар аст. аз ҳамин ҷиҳат мо инро амиқа ташкил кардем. анаку масъалаи шаффофият ба ояд. шаффофияти мо дар ҳамин чиз аст, ки ҳамаи қонунҳое ки дар амрико ҳастанд, масъалаи non-profit мегӯянд, ни коммерческий, ни правительственный организация ба, мо ҳамаи онро риоя мекунем. ин як маблағҳое ки ҷамъ мешавад бояд 100% шаффоф дар охир, мисол кушоду равшан рипорт карда шавад. мо аллакай мисол комитети маслиҳатчиҳо гӯем, advisors ташкил кардем, ки дар охир ҳамаи он маблағе ки омадагӣ аст як ба як ба мисол тариқи сомонаи мо бо ватане рипорт дода мешавад, яъне ҳисобот дода мешавад. ин чиз вақте ки маблағ ба Тоҷикистон меравад, дар Тоҷикистон қабул карда шудан баъд дар уҷа комитети майда дорем, ки аз худи ҳамин активистон ва ё гӯем волонтеро ташкил карда шудааст. дар он ҷо мисол адвокат аст, бухгалтер ҳаст, мисол гӯем аз меҷународни организатсия аст, як нафар мисол аз худи ҳамун ягон неправительственный коммерческий организатсияи Тоҷикистон ҳаст, як нафар аз тарафи халқ аст. яъне амиқа комитет кардагӣ ҳастем, ки вай шаффоф аст ва ҳама мисол барои интереси ва барои фоидаи ҳамин чиз рафта то охираи ҳамун мисол духтур бошад духтур, як оила бошад ба оила расиданаш ҳамин чизро мехоҳанд. яъне як системи мониторинг ташкил кардагӣ ҳастем. самтҳо зиёданд. масалан шумо дар самти таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ кор хоҳед кард ё таъмини табибон бо таҷҳизоту лозимоти муҳофизатӣ маблағи худро равона хоҳед кард? кадом самтҳо афзалияти кори шумо хоҳад?
мо рости гап дар аввал яъне ин чиз амахи аз ки як ба як бо як ният ба роҳ мебироед, баъд баъзе вақт баъзе чизҳо алиш мешаванд аз сабаби ки яъне худи ин вирус яъне чӣ хел тағйирот ёфта истодааст маълум нест. Якум се ҳадаф кати мо баромадем ки дар категорияи он бисёр дигар чизҳо медарояд. Якум ин ёрдам ба frontliners мегӯям, барои медперсонал. Ва ин чиз на фақат духтуро, то ҳамин гӯям фаррошу, то ҳамин ёки гӯям ҳамин постбони больница аста, мисол касе ки бошад дар ин беморхона бошад, ба амонҳо ёрдам кардан, ёрдам бо таҷҳизотҳои медицинӣ, мисол маска, перчатки, мисол гӯям антисептик, либоси ва духтурое ки бояд мисол пӯшанд. Якум ва мо ҳамин ҳадаф. Дуюм ҳадаф дар ҳамин аст ки ёрдам додан бо мисол чизҳои хӯрокворӣ ба он нафароне ки аз ҳамин вирус осеб дида ҳастанд. Яъне баъд сеюм ҳамин аст ки ин образоватсия мешавад, яъне маълумот додан барои мардум дар бораи худи ҳамин вирус. Ин вирус чӣ хел паҳн мешавад, барои чӣ карантин муҳим аст, барои чӣ мо бояд фосилаи 2 метрро бо ҳамдигар нигаҳ дорем ва ин вирус чӣ хел ба якдигар тез паҳн мешавад ва кадом гурӯҳҳои нафарони мисол ҷомеаро бисёртар таъсир мекунад. Аз ҳамин ҷиҳат лоиҳаеро шурӯъ кардем ки дар худи ҳамин саҳифаи фейсбук мо инстаграм ҳар рӯз мисол волонтерҳо, блогеро, ҳамаи бисёршон дар Тоҷикистон ҳастанд, дар дигар давлатҳо ҳастанд, ҳама мисол ихтиёрона контент месозанд, видео месозанд, мисол гӯям як пост мегӯям, сурат мемонанд дар бораи маълумот ҳамин чизҳо, то ин ки халқи мо аз ҳамин чиз бохабар бошаду муҳофизати худро кунанд ва муҳофизати ёру дӯстону дӯстдоштагонашонро кунанд. аз ҳамин ҷиҳат лоиҳаи covid.mobovatane.org ҳаст. Дар он ҷо тамоми маълумот дар бораи ҳамин вирус пахш карда шудааст. хуб, то имрӯз шумо кӯмак расондан ба аҳолиро шурӯъ кардед ва ё то кунун ба ҷамъоварии маблағ машғул ҳастед? Рости гап, то кунун мо ҳоло аз ҳамон маблағҳое ки тариқи сомона ҷамъ шудагиянд, ҳоло $1 ҳам равон накардем. Сабабаш дар ҳамин аст ки мо чӣ хеле ки гуфтем, ин чиз ҳоло 12 мумкин то 18 моҳ дар Амрико гуфта истоданд ки давом медиҳад. Мо ин корро мехоҳем давомнок ба халқи худ, ба мардуми худ ёрдам диҳем. аз ҳамин сабаб мо бояд баъзе чизҳое аст ки риоя кунем, шаффофият, дигар чизҳо. Яъне лекин шахсан гӯем, ман ва ҳамаи тамоми волонтёре ки дар ҳамин мо бо ватанем ҳастанд ва ононе ки метавонанд шахсан ёрдам диҳанд, мо онҳоро гуфтагӣ ҳастем ки шахсан ёрдам додан гиред. ман худам ҳам то ҳоли ҳозир шахсан равон кардагӣ ҳастам, лекин маблағ ки тариқи онлайн аз халқи мардуми тоҷикону амрикоӣ мисол ҷамъ карда мешавад ва инҳо онон мисол налогоплательщик гӯем, яъне андозсупорандаи ҳастанд дар Амрико. аз ҳамин ҷиҳат мо ҳоло маблағро равон накардем. Лекин хабари хуш дар ҳамин аст ки мо вақте ки тендер эълон кардем, гуфтем ки касе ки мехоҳад барои ҳамин маблағ гирифта мисол аз мо ба мардуми мо ёрдам кунад ба ҳамин се критерий ки гуфтем, ин ёрдам ба духтурон, медперсонало, дуюм ин ёрдами хӯроквора ба одамоне ки осебдидагӣ ҳастанд, сеюм ин образовательный, гуфтем пешниҳодотонро равон кунед. Аллакай тақрибан 15 ҷамъиятҳои ки дар Тоҷикистон ҳастанд пешниҳод кардаги ҳастанд. На фақат ҷамъиятҳое ки ҳастанд, балки даже ширкатҳои шахсӣ, мисол ширкатҳои такси компанияҳо, баъзеҳошон мисол гуфтагӣ ҳастанд ки пешниҳод ҳамин ки ба духтурон мисол такси бепул шавад. Ширкатҳои мисол гӯем формаи ҳамин духтуроро мебурад ку мисол Touchtex, мисол он кас ҳам мисол пешниҳод кардаги ҳастанд. 15 пешниҳод аз тамоми ваҳои Тоҷикистон пешниҳод кардаги ҳастанд. самтҳои гӯем регионҳои гӯем Тоҷикистон, аз Кӯлоб, Помир, Хуҷанд, Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Фурғонтепа, Шаҳри Туз, яъне тамоми республика гӯем хато намекунем ва мо ҳатто ҳаракат карда истодем ки
این لایحه که دوامناک میشود اون سمت‌هایی که و رژیون‌های تاجیکستان که مثلا پیشنهاد نکرده هستند گفته ایستاده هستیم که پیشنهادشون رو کنن ما یاردم میکنیم و از همین 15 گویم اگر خطا نکنم 15 تشکیلاتی که با ما پیشنهاد کردن ما همه اونها رو 100% و پیشنهادشون رو قبول کردیم فقط بسیار مقداری که بعضی گفتگند که $5,000 در کار $10,000 مثلا بعضی وقت کردن ما یکم گفتیم مبلغ کمتر کم و همش روان میکنیم و همه تشکیلات ها بعد از اون وقتی که آنها یکم یاردم رو میرسانند ما اون رو آنالیز میکنیم که کدام از تشکیلات ها درست قاعده‌ای کار کردن و آنها رو با آنها کار رو دوام دیم آنهایی که کردند و یگان کمبودی دارند و آنها مصلحت دیم که تا اینکه آنها کمبودی خود را اصلاح کنند و دیدیم که حالا هم اصلاح نشد بعد با آنها با اون تشکیلات ها کار نمیکنیم یعنی equal opportunity میگن در امریکا و همه امکانیتی برابر دادگی هستیم اون ارگانیزاسیون که تشکیلات هایی که تجربه زیاد دارن یعنی ریسورس های زیاد دارن مبلغ رو بسیارتر تشکیلاتی که مایده هستن و آنها کمتر مبلغ گذاری کرده است مبلغ گذاری رو که انتخاب کرده هستیم امروز پگاه الکی مبلغ رو روان کردن شروع میکنیم انشالله ҷалби маблағ танҳо аз ҳисоби тоҷикони муқими амрико сурат мегирад ё имкон дорад ки аз созмону ташкилотҳои хайриявӣ ки дар худи амрико фаъол ҳастанд маблағ ҷалб карда шавад ин то кадом андоза ба созмону ташкилотҳо имконият медиҳад ки кӯмаки худро ба тоҷикон ба ҳамватанони мо равона созанд ва шумо дар самти ҷалби кӯмаки созмону ташкилотҳои амрикоӣ ба мардуми тоҷикистон чӣ кореро анҷом додед то ҳанӯз راست که البته ما میخوایم که این کار دوامناک شود از همین نیت ما که همین بود که تاجیکستان و یاردم رو دوامناک کنیم از سببی که در آمریکا البته 4 ماه پیش سر شده است معلوماتی که ما داریم بسیارتر از همین درباره همین ویروس ما یکم البته از تاجیکایی که در آمریکا هستند و یارو دوستان آنها سر کنیم یعنی فقط تاجیکستانی نه تاجیکای ما البته در آمریکا بسیار وظیفه بلند دارند آبروی بلند دارند و یارو دوستان آمریکایی دارند که آنها رو حرمت میکنند دوست میدارند و از تقدیری نه فقط آنها بلکه از تقدیری که دردی که همانها دارند درباره وطن خود یعنی بی‌طرف نیستند از همین جهت چیکار کردیم ما زبان یکم اگر با کدی باشید من وقتی که کردیم زبان روسی کردیم تاجیک کردیم ویدیو کردیم از اون من زبان انگلیسی بود سببش در همین بود که ما هدف رو و تاجیکانی یار دوستان تاجیکایی که در آمریکا زندگی میکنن و با تشکیلات‌های جماعت و جامعه و مثل همه سازمان‌هایی که در آمریکا هستند با آنها خطاب کنیم و از آنها مبلغ یاردم گیریم حال حاضر باشد همه مبلغ آنلاین و از طرف نفرانی ایندیویدوالی گویم کرده شده است و همه آنهایی که در آمریکا زندگی میکنن از نلاب آزاد کرده میشوند اگر خواهند و ما میتوانند اگر چکی که همون وقتی که مبلغ میگذارند چک با اون کس اتوماتیک ایمیل برای کرده شده است میتوانند در آخر سال با مصاحبی خود یعنی بوغالتری خود همون از نلاب مینوس کنند مسئله از سازمان‌های شرکت‌های دیگر یاردمگیری نیت داریم و 2 روز پیش به این کار ما شروع کردیم با والنتیری که از این کار تجربه دارن در حیات خود همین کارو کرده هستند اکنون ما با کیا برآمده ایستادیم با بیمارخانه‌ها وقتی که با بیمارخانه‌ها برآمده ایستادیم ما با اونها میگیم که ما از تاجیکستانی هستیم و از یک طرف ما وارثان ابن سینا هستیم ابو علی ابن سینا اویتسن رو همه میشناسند لیکن تاجیک رو نه اونقدر همه میشناسند یعنی وقتی که ما با جماعت‌هایی که در اینجا هستند مسلمان نشین هستند ما با آنها ما تاجیک هستیم تاجیکستانی هستیم و ما وارثان امام اعظم و امام بخاری هستیم گفته میبره برای اینکه ما وقتی که میبینن امام اعظم امام بخاری و در اون وقت یعنی ما رو به خود نزدیکتر میحسابند و ما حساب میکنیم این هم به متحد شوی با دیگر جامعه هایی که هم در امریکا هستند و ما یاردیت و از طرف دیگر بسیارتر به خلق خود
мисол ёрдам карда тонем. Ва дар даруни ин даже мисол ширкатҳои Facebook, Google то ҳамин кадом ширкати шахсӣ аст, ҷамъияте аст, баромада истодаем ки мисол Google ба мо мисол кредит барои вай диҳад, рекламный кредит, просто грант барои реклама. Мо то ин ки масъалаҳои образовательниро ҳамун чизро ҳақиқатро мисол ба мардум панд карда тавонем. Ба Facebook ҳам инчунин. Мисол ба больницаҳо, беморхонаҳо чӣ ба баромада истодем? Бисёри беморхонаҳои Амрико аллакай маводе ки ҳамин медикамент ки ҳаст, бисёр доранд ва онҳо метавонанд мутобиқи мо, яъне тариқи мо ба Тоҷикистон ёрдами худро равон кунанд. Мо шахсан рост ба халқ не бисёртар бо ташкилотҳои ва ё гӯем ширкатҳое ки дар Тоҷикистони ватанӣ ҳастанд, тариқи ҳамонҳо он ёрдамро равон карда меҳастем ва баъзан баъзе созмонҳои байналмилалӣ мисли ЮНИСЕФ, Red Cross ҳамонҳо ҳам мисол бо онҳо ҳам ҳамсӯҳбат шудем, аз таҷрибаи онҳо ҳам мо омӯхта истодем. аз Тоҷикистон танҳо ташкилотҳои ҷамъиятӣ метавонанд ба ин иқдоми шумо ҳамроҳ шаванд ва ё ихтиёриён низ метавонанд ҳамроҳ шаванд? аввал рости гап мо фақат бо вайс шурӯъ кардем, ташкилоти ҷамъиятӣ. Баъд аллакай мо иваз кардем он талаботро. Ташкилоти ҷамъиятӣ бошад, ташкилоти хусусӣ бошад, ширкати хусусӣ бошад, фарқ надорад ва ҳатто волонтёрҳое ки ҳастанд, мисол мисли СИЗ Душанбе, СИЗ Хатлон, СИЗ Хуҷанд, ин волонтёрҳое ки худашон ташкил карда ҳоло мисол регистратсия надоштанд, ба онҳо гуфтем ки ба онҳо ҳам маблағгузорӣ мекунем, ёрдам медиҳем ва аз сабабе ки онҳо вай чизи вай надоранд, регистратсия қонунӣ надоранд, ба онҳо тавсия кардаги ҳастем ки онро кунанд ва ононе ки надоранд, онҳо ба мисол ташкилотҳое ки аллакай вай сохтори легалии худро доранд, ба онҳо кӯмак мекунанд, яъне ба якҷоягӣ кор мекунанд. хуб, фикр намекунед ки ҳар қадар агар миёнаравҳо бештар шаванд, маблағ мақсаднок сарф намешавад ё ба ҳадаф намерасад? ба фикри ман чӣ гум наоборот аст. Барои ин ки вақте ки бисёртар созмонҳо ҳастанд, мо аллакай вақте ки 15 созмон ба мо муроҷиат карданд, мо аллакай дидем ки якташ мисол мегӯяд ки ин нархи мисол ҳамин маска мисол 40 сомон мегӯяд, якти дигараш 20 сомон мегӯяд. ҳамон маска фақат як кас як каси дигар мегирад, як каси дигар як каси дигар мегирад. Вақте ки шумо бисёртар маълумот доред, вақте ки бо якҷоягӣ кор мекунед, шумо қарорҳои дурустро дода метавонед, аз сабабе ки маълумоти дейта мегӯянд, яъне рақамҳо ба ҷои худи шумо гап мезанад. яъне аз ҳамин ҷиҳат агар шумо фақат як ташкилот ва ё ду ташкилот гӯед, дар он вақт шаффоф шуданаш мушкилтар аст. мо бо ватанем, танҳо дар доираи коронавирус боқӣ хоҳад монд ва сипас фаромӯш хоҳад шуд, ё ин ки ин иқдом давомдор хоҳад буд ва баъд аз коронавирус ҳам барои дастгирии ҳамватанон ё дастгирии нафарони алоҳида идома хоҳад ёфт? акнун мо бо ватанем, рости гап албатта фақат барои ҳамин аввал барои коронавирус шурӯъ кардем. лекин ҳоли ҳозир мебинем ки ин барои ташкилоте мисли мо бо ватанем, на фақат мо бо ватанем, 10 та дигар агар дигар ном хатиб, дигар ташкилотҳое шавад ки барои халқи мо, барои мардуми мо, яъне бо шаффофона ёрдам додан ният доранду кардан мехоҳанд, 10 та шавад, 100 та шавад ҳам кам аст. барои чӣ? Проблемае ки мо ин вирус дорем, ин давомнок аст, ин як. Дуюм, проблема дар ҳама ҷо фақат омадан мегирад. яъне як рӯз заминларза мешавад, як рӯз намедонам ягон офати табиӣ мешавад, як рӯз як чизи дигар мешавад. барои ҳамин мо иқдом дорем ки инро на фақат дар муддати коронавирус кунем, балки баъд аз ин ҳам ҳаракат кунем. ягон проблеме ки дар Тоҷикистон мешавад, то тавонем шаффофона, қонунӣ ба ватани худ ёрдам расонем ва аз дигар тараф, аз сабабе ки аз налог озод карда мешавад, тоҷиконе ки дар Амрико ҳастанд, аз ҳамин мисол чӣ мегӯем, мисол давлат ба давлати Америка налога додан, метавонанд ҳам ҷамъияти мо бо ёрдам карда, ҳам ватани худ бо ёрдам карда, ҳам бо аз налог
ба як миқдор озод шаванд. мебинем ки дар кишварҳои гуногун имрӯз тоҷикон дар тамоми олам паҳн гаштанд, дар кишварҳои мухталиф ҳастанд, аммо ҳамбастагии иттиҳоди ҳамватанон дар хориҷи кишвар дар чунин лаҳзаҳои ҳассос ба назари шумо чӣ аҳамият дорад? накунун рости гап аз нуқтаи назари тоҷиконе ки дар амрико зиндагӣ мекунанд ин хело муҳим аст. барои чӣ? барои ин ки амрико як давлатест ки аз ҷомеаҳо иборат аст, аз ҷамъиятҳо иборат аст. ҷамъиятҳои яҳудиён, ҷамъиятҳои мисол гӯем армениҳон, ҷамъиятҳои китайцо ҳастанд, ҷамъиятҳои корейцо ҳастанд, ҷамъиятҳои испанцо ҳастанд. ҳар як миллат ҷамъияти худро дорад ва аз ҳамон ҷамъият дар конгресс гӯем намояндашонро доранд, дар сенат мисол гӯем аз ҳамон миллатҳо омадагӣ ҳастанд. дар худи амрико бошад мо фақат тоҷиконе ки аз Тоҷикистон ҳастанд аз 10,000 зиёдем. баъд тоҷикони Узбекистон ҳастанд. тоҷикони яҳудиёи мисол гӯем бародарони мо аз Самарқанду Бухорои аз Душанбе ҳастанд ки солҳои 90 омадагӣ ҳастанд. баъд тоҷикои Афғонистон ҳастанд. яъне мо медонем агар хато накунам мумкин рақамаш дар Тоҷикистон ки мо агар 9 миллион бошем, берун аз Тоҷикистон агар ҳамашро ҷамъ кунем баъзи ҷавоб мегӯянд аз 30 миллион то 60 миллион аст. яъне рақам агар бинед агар яъне бигзор мо тоҷиконе ки дар Афғонистон буданд тоҷикистони нестанду лекин тоҷик ҳастанд. яъне дар худи Афғонистон хато накунам 12 миллион тоҷик ҳастанд. тоҷикои афғон. аз ҳамин ҷиҳат ин чиз да тоҷико ҳисоб ба ҳамин ватани худ ёрдам карданашон ва муттаҳид шуданашон берун аз Тоҷикистон ба ватани худ ба халқи худ ҳаматарафа фоида дорад ва худи дар амрико агар мо тоҷико бо якдигар вай накунем пароканда мешавем. аз сабаби чӣ? забони худро гум мекунем, яъне анъанаву расму русми оини миллии худро гум мекунем, дини худро ҳам гум мекунем, яъне гӯем ценностиҳои худро гум мекунем. ин чизро ҳамаи ҷамъиятҳо ҳама хел омадагӣ ҳастанд дар амрико. ташаккури зиёд барои ин суҳбати онлайнӣ. хеле сипос аз он ки таҷрибаи худро бо мо қисмат кардед ва ҳамзамон аз нақшаву ниятҳои худ моро огоҳ намудед. ба кору зиндагӣ ва фаъолияти хайриявӣ ва ҳам фаъолияти тиҷоратии шумо барору комёбӣ мехоҳем. умедворем ва дуо мекунем ки хайри шуморо худованд ба даргоҳи худ қабул фармояд. ташаккури худро ба тамоми волонтерое ки ҳастанд, ҳозир кор карда истоданд ва барои ватан, барои ояндаи ватан бетараф нестанд. ҳам дар Тоҷикистон, ҳам берун аз Тоҷикистон, ҳама якҷоягӣ кор карда истоданд. миннатдории худро баён карда ва миннатдории онро на фақат ман, балки Тоҷикистон, балки халқи тоҷик ҳама дар ин рӯзи сахт бояд якҷоягӣ хати ҳамин ваборо гузаронем ва бо ҳамаи меҳнати ҳаминҳо ҳамин корҳо шуда истодааст. якҷаҳон ташаккур. саломат бошед алиҷон. ташаккури зиёд. ҳамватанони азиз, мусоҳибае доштем бо тоҷири тоҷики муқими амрико ва ихтиёрии гурӯҳи мо бо ватанем Акобир Аҳмедов. дар воқеъ ин рӯзҳо барои мо тоҷикон имтиҳони ҷиддии худованд аст ва танҳо дар иттиҳоду ҳамбастагӣ мо метавонем ин рӯзҳои сахтро паси сар кунем. ноумед набошед, дилшикаста набошед, иродаи қавӣ дошта бошед. худ ва атрофиёнатонро эҳтиёт кунед ва ҳатман тавсияҳои мутахассисони соҳаро риоя намоед. мо дар ҳамбастагӣ ин рӯзҳои сахтро пушти сар хоҳем кард. худоҳофиз.